Аями Тоҷикистон ҳама дӯстат медоранд. Дар минаи ҳамон президентҳо мебинем, фахр мекунем. Мегӯям, бинаше, ай ҳама хушрӯйта, ай ҳама вазирта, ай ҳама қадбаландта, ай ҳама гапдурта, хушрӯй нағз. Фахр мекунем, ки ана хеле сарвари хушрӯ дорем ва нуми худат мувофиқи Эмомалӣ Раҳмон, нумат мувофиқи худат аст. Ҳазор раҳмат, мо дар розиҳо ҳамин хизматот фақат ҳамира тагардонда натунем. Ватани худмонро сидқан дӯст дорем, содиқона хизмат кунем, бунёд кунем, созем. Бо умеди ҳеҷ кас шудан дар кор нест, бо умеди ягон кас шудан дар кор нест, бо умеди ягон давлат нашавем, ки пагоҳ омада хонаи мои шуморо обод мекунад ё месозад. Миллати тоҷик миллати тамаддунофар аст, тамаддунсоз аст, шаҳрсоз аст, шаҳрдор аст, меъмор аст, донишманд аст.